тавре ки хабар дода будем, рӯзи 21 феврал дар вилояти Самарқанд намоишгоҳи байналхалқии Агропро Экспо 2023 кори худро оғоз кард. дар маросими ифтитоҳии он ҷонишини мушовири президент оид ба рушди соҳаҳои иқтисодиёт, инвеститсия ва масоили сиёсати савдои беруна Шӯҳрат Ғаниев, ҳокими вилоят Эркинҷон Турдимов, аъзоёни Сенати Олии Маҷлис, инчунин вакилони ширкатҳои ватанию хориҷӣ, тадбиркорон иштирок намуданд. ҳокими вилоят Эркинҷон Турдимов дар суханронии худ таъкид намуд ки ин тадбир бо он ки намоиши технология ва инноватсияҳои махсусро фаро мегирад, ҳамзамон барои тарафҳои шавқманд майдони имзои шартнома ва созишномаҳои ҳамкориро низ фароҳам мекунад ва ба ташкилотчиону иштироккунандагони намоишгоҳ сипосгузорӣ намуд. ба маросими ифтитоҳии Агропро Экспо 2023 беш аз 600 нафар меҳмонон ташриф оварданд. навозандагон ва гурӯҳҳои рақсии кӯдакон барои ҳозирон ҳунарнамоӣ карданд. имрӯз рӯзи дуюми тадбир аст. дар намоишгоҳ беш аз 100 иштироккунанда, роҳбарони кластерҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ, намояндагони вазорату идораҳо ва шӯъбаҳои минтақавӣ иштирок мекунанд. онҳо ашёи агротехникӣ, технологияҳои кишоварзӣ, системаҳои обёрӣ, инчунин нуриҳо, витаминҳо, ниҳолҳо, техникаҳои замонавӣ ва ғайраро намоиш медиҳанд. мо зиёда аз 10 сол мешавад ки дар бозори Ӯзбекистон фаъолият дорем. бо хоҷагиҳои калоне ки бевосита дар соҳаи чорвоии калони шохдор фаъолият мекунанд, ҳамкорӣ дорем ва бевосита кӯшиш карда истодем ки соҳаи чорводорӣ на танҳо Ӯзбекистон, балки ҳамсояҳои Ӯзбекистонро низ баланд бардорем. выставкае ки дар ин ҷо гузашта истодааст бениҳоят хуб ба мо маъқул шуд ва алал хусус ҳамаи аз бевосита на танҳо аз Ӯзбекистон он мизоҷои мо буд, бевосита аз Тоҷикистон ҳам буданд, аз Қазоқистон ҳам буданд, мизоҷои мо ки бевосита бо мо ҳамкорӣ доранд ва мехоҳанд ҳамкор бошанд дар оянда. вақте ки вориди толори намоишгоҳ мешавед, дар павилёни махсус ҳар як ширкат ки аз мавзеъҳои гуногун ташриф овардааст, маҳсулот ё ин ки хизматҳои худро муаррифӣ менамояд. мурғпарварӣ аз соҳаҳоест ки дар Самарқанд хеле рушд ёфтааст ва ширкатҳои зиёде бо он шуғул меварзанд. мусоҳиби навбатӣ мо низ мутахассиси ин соҳа мебошад. дарғон парранда файз имрӯзе выставка ба ходамои маҳсулотро меовардаги инҷа ба чойҷа бролер озиқоҳош, овқатҳош бо ин мурғпарварии 20 сол боза корхонаҳомо кор мекунад. мо дар як сол 200 000 килои гӯшти мебарорем. як моҳ ба 40 000 45 000 чойҷа мебарорем. тухм ҳам мебарорем. тухмҳои инкубатсионӣ экспорт мекунем ба Тоҷикистон, ба Афғонистон. павилёни асалпарварӣ гӯё ки бо шираи худ ҳамаро ҷалб карда бошад, иштирокчиёни зиёдеро дар атрофи худ сарҷамъ карда буд ва асалпарвари соҳибтаҷриба Акои Абдусалом ба шавқмандон дар бораи нозукиҳои ин соҳа маълумотҳо медод. мо ӯро низ ба суҳбат даъват кардем. асалпарварӣ моҳумба аз ото-бобом мондаги касб. ман панҷум авлод асалорӯчӣ мешум. невараҳо, ҷияно, қатқатемо ёд дода ё шояд тарбия кайсем. моҳон нафақат халқи худамо ба ҳам Самарқанд вилояташа ҳарбиҳоша асалки тамин кардем. дамон 2000 оила замбил ҳаст, лекин моҳон аз ҳар оилаш то 30 кило 40 кило як солба ҳосил мебардорем. ҳам шифобахш чизин, ягон чизи мепазофтагаш нест, ҳама чиза шифобахш мин асалоре. фақат хӯрдан бане барои саломатӣ ҷудо фоидааш калон. асалчо омайсен намедонистаги чизашона аз мо пурсида маслиҳат гирифта рафсен. чикор кардан ракор, баҳор ба чикор кардан ракор, асал ба тобистон ба чикор кардан ракор, зимистон ба чикор кардан ракор, ҳамин чизои ҳамеша амон пурсида гирифта рафта ҳам кора иҷро кардем. пеш аз оғози баҳор ки мавсими киштукор аст, ташкил намудани чунин намоишҳо бесабаб набуда баҳри рушди соҳаи кишоварзӣ ва чорводорӣ ва амсоли инҳо мусоидат хоҳад кард.
بینندگان عزیز، ما در نزد پاویلیون خواجگی پاولونیا پروری ایستادیم. طور متخصصان گفتند از همین یک قلمچه خردکک در طول یک سال من چنین درختانی تا 8 متر میرویده است و از این درختان در استحصال مبل براری و همچنین عسل پروری و البته برای اکولوژی استفاده میبرند. نمایشگاه تا سنه 23 فوریه در بینای مرکز صاف اکسپو سمرقند واقع در دهه دهقان‌آباد ناحیه جانبای ولایت سمرقند کار خود را ادامه می‌دهد. دلربا نظر و فرخ یلداشف مخصوص برای آریان.